айни ҳол ман барои кишти тухми картошка якчанд маслиҳатҳоро пешниҳод мекунам. барои ин аввало мо бояд интихоби тухмро гузаронда ном дикунем. тухми картошка вазни он на кам аз 40 то 150 граммро ташкил карданаш даркор. ба ғайр аз он картошкаи тухмӣ силлиқ бе ягон захми ҳашарот ва бе касалӣ шуданаш лозим аст. барои ин ҳозир мо барои сабзкунии картошка мо як сатил обро тайёр мекунем ва хокистарро тайёр мекунем. инро мо ба об 10-20 граммашро ҳамроҳ карда омехта мекунем. пас аз омехта кардан ин маҳлул ду шабану рӯз бояд нигоҳ дошта шавад. пас аз ин маҳлулро аз дока гузаронда ба он перманганети калиро ҳамроҳ мекунем. мо перманганети калиро мана ҳамроҳ кардем. ранги он бояд сурхи баланд шуданаш даркор. маҳлул тайёр шуд. пас аз ин мо картошкаро ба сетка омода мекунем. онро гирифта ба дохили ҳамин маҳлул мемонем. дар муддати 10-15 сония онро нигоҳ доштан пас гирифта ба қуттӣ ёки ящикҳо ҷой мекунем. вақте ки мо тухмиҳоро ба қуттиҳо ҷой кардем, ин қуттиро мо бояд на ба офтоби баланд ва на дар сояи ғафс ҷой кунем. ҳамон ҷое ки нури офтоб камбеш расида истад. пас аз 10-15 рӯз пас ин картошкаҳо ранги сабзро мегирад. аҳамияти картошкаи сабз дар он аст ки ба ин картошкаҳои сабзшуда на ягон касалӣ ворид мешавад, ягон ҳашаротҳои зараровар ба ин наздик намешавад. ин тухмиҳо пас аз сабз шудан онро ба ҷои махсус нигоҳ медорем то давраи кишти картошкаи баҳорӣ. кишти картошкаи баҳорӣ одатан охирои феврал, аввалои март сар мешавад.